салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Астраджи караван аст бародаро. Соли 2003, сӯзишвориш бензин, кузов универсали, объем 1.6 фасунка, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро мотор, коробка ходовои 100%, задагӣ пусдагӣ надорад, 4 та баллони нав дорад, аккумулятор нав, кондитсионер, ях 100% кор мекунад. ҳамаш ягон камбудӣ ва расход надорад, фақат мешини ҳайл мекунӣ. пробегш бародаро 90869 километр гаштагиай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нарша 75 000 сомон мегӯяд. бародароне ки аз номи канали мо занг занед, камтар савдо мешавад. касони харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Daewoo Leganzi аст. солиш 99, сӯзишвории гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, 1 сола ҳуҷҷат, 4 та баллони нав, кондитсионер дорад бародаро. мотор, коробка ходовои 100%, ягон камбудӣ надорад. бародар 49 сум дар кӯрай фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нарша 22500 мегӯяд. харидори аниқ бошад, муомилат дорад. варианти алиширам ҳаст бародаро. касоне ки мошинхар аст ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Astra-F аст бародаро, яъне хэтчбек, солиш 94, сӯзишвории гази бензин, кузов хэтчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро находвай, мотор, коробка ходовои соз, задагӣ пусдагӣ надорад, баллонош ҳолати хуб қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нарша 25 000 сомон гуфта истодай. харидори аниқ бошад, биёед мегӯям мошини пешбина махсус шуда савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародароне ки Nexi сафед пурсидагӣ будед дар комментария, як тӯёфтагӣ, солиш 95, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро нарӯшка камтар кор дорад, бамперош хеле ки мебинед камтар хурӯшидагӣ ҳастанд. мотор ходовоиш созай, ҳуҷҷати солонош бодшидагӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 11 000 сомон мегӯяд. хеле гуфтем камтар меличовка кор дорад, ба ҳамин хотир аз он фурӯхта мешавад. касони харидор бошед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пурратара дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро Daewoo Tico, солиш 97, сӯзишвориш гази бензин, кузов хэтчбек, объем 1.1, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин ҳуҷҷати солона дорад бародаро. мотор, коробка ходовоишам созай. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нарша 12 та мегӯяд. маълумоти бештара мегӯям метавонед бо телефон дастрас кунед. касони харидори аниқ ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед.
мошини навбатӣ бародаро Mercedes Benz соли 93 сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, салон бародар заводской айхидаш мебелияй, алиш кардаги нестай, мотор коробка ходовой созай, задагӣ пусдагӣ надора, газу бензин кор мекунад, моторшам беҳтаринай, масъала намехӯрад, дуд намекунад, бе ягон расходай бародаро. Чӣ хеле мебинед, краскашам беҳад тозаҳай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 38 000 сомон мега. Хайдори аниқ бошад, биёй мошина ай пеш бина мега. Маҳхӯша савдо мекунем назди мошинда. Касони хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экран зан занед, маълумоти параттара дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳоихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.